ассалому алайкум ҳамсоҳбони азиз, ҳамзабонон, тоҷикони рӯи олам. Дар ҳадис пайғамбар омадагааст ки агар як оятро агар шумо фаҳмидем аз оятҳои нозилшудаи Қуръон ё ки як ҳадисро фаҳмидем ба дигарон бирасонем гуфтагия. вақте ки Аллоҳ таоло ба ман ин қадар илм додааст, ман чаро хомӯш нишинам? Ман бояд ки расонам ба одамон. Медонед барои чӣ? Барое ки агар ман ба шумо нарасонам, ма гапи ҳамин чиёро подписчикоро бигирем, мегӯяд ки дар пишти парда бишинен, занаки мусулмон дар пишти парда мешинад, бара кори хоната бикун. ман кори хонама успеҳ мекунам, пахтапаз ҳамаи чӣ. Одами ҳамин зани басавод ҳамаи корро бо чӣ мегӯянд дар вақташ мекунад, аҳдаш мебирояд. шумо фикр накунед ки мо аз кӯча, ма кӯчаи ҷо ягон чиз намехарам, чӣ ки пухта ҳамон чиз пухтагӣ мо дар хонамон мекунем, нӯшиҷон мекунем. яъне ки дар рӯзи қиёмат намепурсанд ки ту чӣ ба хабар надодӣ, гапи подписчикота гӯш кардӣ ки брадарака намоз бихон, бара кори хоната бикун, бара дар пишти парда бишӣ, бара асабшиноса хута нишон де. дар унҷо дар қиёмат лаънат карда мешавад ҳамон донишманде ки саода додаш Аллоҳ таоло ба ӯ насиб гардонда, ӯ хомӯш мешинад, гап намерасонад. лаънати Аллоҳ меояд ба сари банда. бо ҳамон одамо мебиён мегӯянд ки ин моро хабар надод. бо ҳамон одамо шоҳидӣ метиҳанд. ами шумо барои одамое ки мегӯем бара дар оҷо бишӣ ки бо ҳамон шумо барои одамо бо мебиёнд шоҳидӣ метиҳанд дақиқан ки ин моро хабар надод. фаҳмидед? якта дуюмиш ки лаънати Аллоҳ таоло мешавад ба ӯ донишманде ки ояти Қуръон ҳадис пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам хабар намедиҳад, бо оҳанеро доғ мемонанд, чӣ мекунанд, гарм месӯзонанд, дар оташи ҷаҳаннам сихр мекунанд, дар забони олим доғ мемонанд ки ту чаро донисти хомӯш нишастӣ. барои ин ба шумо гуфтанӣ будам ки илтимос, касе ки намозхона намозашо бихона худаш, касе ки рӯза мегирад бигирад, ба намозхонӣ касе кордор нашавед. лекин дар ҳадис пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки фарқ байни мусалмон ва ғайри мусалмон намоз аст. касе ки намоз намехонад ва аз ғайри мусалмон фарқ намекунад. яъне ки мо мусалмонҳо аз ғайри мусалмонҳо бо намоз фарқ мекунем. бале, намоз не ин ки ба забон гуфтан ки о ман намоз мехонам, ба намозоро баъд пешини аср ҳаҷоё када мехонам, шом гуфтан ҳаҷоё када мехонам. не, намоза дар вақташ одам бояд бихонад, ки барое ки дар ояти Қуръон омадагӣ ҳама намозро дар вақташ бихонед гуфтагиа. бале, барои ҳамин мара ҳар гап нагӯен, илтимос аст шумо, касе гапи паст баланд мегӯяд, миннатдорам аз шумо. худованд шуморо серкор кунад, китоб бигиред бихонед, таълим гиред, касб биомӯзед. мисол хоҳаро ки гапҳои беҳуда менависед дар комментариҳои блогерои тоҷик, блогерои рӯи олам, як касб биомӯзед, дузандагия, пазандагия чи биомӯзед, машғул шавед ба як чи. бародаро бошед, шумо ҳам мисол ки илм омӯзед, китоб хонед, як китобе гиред бихонед. барое ки аввалин ояте ки ба пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам нозил шуд, бихон гуфт, эй муҳаммад бихон, бифаҳм, дарк кун, аз худ кун. барои чи шои бузургон мегӯянд ки доништалаб бузургӣ омӯз то беш шавад рӯзат аз рӯз. доништалабидан ин ҳар кас дар чӣ мегӯянд муяссар намегардад, барои кас осон нестае, албатта ки осон нестае. мегӯяд ки некӣ надори бадӣ накунам, қасе бадиро ҳар кас када метавонад, некиро ҳар кас када метавонад. барои ин ба шумо мегӯям ба суханҳои паст баландтон миннатдорам, лекин илтимос мара ҳамчун зан вай накунед, пас назанед. ман занам бошам, ҷинси занам бошам, Аллоҳ таоло мада илм додагия. дар ояти Қуръон омадагия бо дар ояти дигар ки аз худованд одамои босавод метарсанд. касое ки босавод ҳастанд ҳамон аз худованд метарсанд. нигоҳ кунед, бесавод парвои чӣ надоранд. каста аз босавод мепурсад, ҷустуҷӯ мекунад, ани дарахтҳоро ки коридагия, кӯҳҳо чӣ хел пайдо шудагиянд, дарёҳо чӣ хел пайдо шудагиянд, об аз киҷо мебияд, инсон чӣ хел ба дунё омад. ман доим дар мактабхона модарам мепурсад бачаҷон чӣ дар мактаб моро мегӯянд ки инсон аз маймун пайдо шудагия, аз шумо мегӯянд ки инсон аз хок пайдо шудагия. модарам ҳаметта мегӯяд ки инсон аз худованд аз хок офаридагия. одами басавод вай мекунад, мепурсад, пурсуҷӯ мекунад. барои ҳамин кӯшиш кунед, китоб хонед, маълумот гиред, то ин ки саводнокитон зур шавад. савод ин аз ҳама чизи хуб. илм мегӯянд ку чӣ аст ку мисолиш дониш андар дил чароғи равшан аст ва аз ҳама бад бар тани ту ҷавшан аст. илм одам рӯшноӣ меёрад, баъд дар ранги бранжаи одам ҳимоя мекунад. раҳмати модарам мегуфт ки вақте ки шумо меред дар раҳ наистагия ки раҳи рафтан аст, раҳи омадан нестае. амро хонда ки натавонӣ меери ҳамусо. падар раҳмати ман мегуфт ки мактаба агар ки нағз нахонӣ, духтарҷон мара мегуфт раҳмати падарам, ягон илми дигаре аз худ карда наметавонӣ. мактаб ин чи астае? фундаменти ояндаи инсон аст. вақте ки мактаба ки нағз хондагӣ бошед ку шумо кадом илме ки хоҳед аз худ карда метавонед.
یکی مکتب از خوندگی نباشه بنامو از سبشینیاتون معلومه سبشینیوی نیمی حرفان هست نیمی حرفان نیسته. خب لایک مونات подписаться و پلیس فراموش نکنید. میادرم شما